ба номи худованди бахшандаву меҳрабон. Асал ва занбури асал дар хоб. дар таъбири хоб асал ва занбури асал одатан аз рамзҳои нек ба ҳисоб мераванд, вале маънояшон вобаста ба ҳолати хоб фарқ мекунад. асал дар хоб. асал хӯрдан метавонад нишонаи ризқи ҳалол, баракат, хушӣ ва фоида бошад. дар таъбирҳои исломӣ асал инчунин ба илм, қуръон ва ширинии имон ишора карда метавонад. асали зиёд дидан нишонаи фаровонии неъмат, имконияти хуб ва зиёд шудани ризқ таъбир мешавад. асал харидан метавонад ба даст овардани фоида бо меҳнат, кори хуб ё имконияти нав ишора кунад. асал ба касе додан нишонаи хайр кардан, манфиат расонидан ё сухани нек гуфта буда метавонад. асал рехтан метавонад ҳушдор бошад ки инсон неъмат ё имконияти хуберо аз даст надиҳад. асали тоза ва ширин рамзи хеле хуб аст. хушхабар, баракат, ризқи ҳалол ва оромӣ аст. занбури асал дар хоб. занбури асал дар хоб. танҳо занбури асалро дидан метавонад рамзи меҳнат, кӯшиш, ризқ ва натиҷаи заҳмат бошад. занбури асал зиёд будан, агар занбурҳоро ором бубинад, метавонад ба фаровонии ризқ, одамони меҳнатдӯст ва баракати зиндагӣ ишора кунад. занбур газидан таъбираш вобаста ба ҳолат аст. метавонад сухани сахт, озори муваққатӣ ё мушкилии хурд бошад, вале баъзан газидани занбурро ба фоидае ки баъди душворӣ ба даст меояд низ таъбир мекунанд. аз занбурҳо гурехтан метавонад нишон диҳад ки инсон аз масъулият, мушкилот ё кори муҳими худро канор гирифта мехоҳад. лонаи занбури асал дидан аксар вақт ба ризқ, хонадон, меҳнат ва ҷамъ шудани неъмат ишора мекунад. асалро аз лонаи занбур гирифтан метавонад нишонаи ба даст овардани фоида баъди меҳнат ва сабр бошад. занбури асалро куштан метавонад рамзи аз даст додани як имконият ё халал расонидан ба кори фоидаовар бошад. таъбир аз сабаби куштани занбур вобаста аст. аз нигоҳи Қуръон. дар Қуръон дар бораи занбури асал омадааст: аз шикамҳои онҳо нӯшокии гуногунранг берун меояд, ки дар он барои мардумон шифо аст. сураи Наҳл, сураи 16, ояти 69. аз ҳамин ҷиҳат асал дар хоб метавонад рамзи шифо, неъмат ва хайр бошад. инчунин ба ҳар як нафароне ки ин навори моро тамошо мекунанд гуфтанӣ ҳастам ки дар баробари ин ки ман ба таъбири хобҳо машғул ҳастам, занбури асал парвариш мекунам ва асали тоза ва табиӣ истеҳсол мекунам. касе ки мехоҳад асали тоза ва табиӣ дастрас кунад, дар комментария нависонад ва мо ба ӯ ҳатман дастрас хоҳем кард.